Салом, дӯстони азиз, боз як доставки нави мо. Дӯстони азиз, шумо метавонед ҳамин гуна ба студияи мо фармоиш диҳед: 98 858 30 30. Санҷар Медиа ҳамеша дар хизмати шумо ин аст. Хайр, рафтем, видеоро то охир тамошо кунед, бо мо буданро фаромӯш насозед. Рӯзи таваллуди ту муборак шавад, бахти кушодаи ту муборак шавад. Рӯзи таваллуди ту муборак шавад, бахти кушодаи ту муборак шавад. Худо диҳад